мақомоти тоҷикистон гуфтанд гардиши мол тавассути гузаргоҳи панҷи поён ё шерхонбандар дар марз бо афғонистон ба таври қобили мулоҳиза коҳиш ёфтааст. хуршед каримзода раиси хадамоти гумруки тоҷикистон рӯзи 3 июл кам шудани гардиши мол миёни ду кишварро ба ноамниҳо дар марз аз ҷумла ба дасти толибон афтодани гузаргоҳи шерхонбандар рабт дод. агар пештар дар як рӯз то 35-40 мошини бордор ҳам тариқи транзит ҳам аз ҷумҳурии исломии афғонистон мегӯем аз гузаргоҳи панҷи поён ворид мешуд. ҳозир шумораи ҳамин баъзе рӯзҳо то 3-4 та омадааст, баъзе рӯзҳо умуман нест, мешавад ки 2-3 рӯз умуман ягон мошин ворид намешавад. ҳамин хеле ворид аст. содирот бошад дар навбати худ бо талаби он бигӯем ширкатҳое ки ба содироти мол аз ҷумҳурии тоҷикистон ё ки транзити мол тариқи ҷумҳурии тоҷикистон барои афғонистон машғуланд, бо талаботи ҳамонҳо мисол гӯем миқдори муайяни борҳое ки дар сарҳад ҷамъ мешаванд албатта ба он тараф интиқол дода шуда истодаанд. агар гардиши мол тавассути гузаргоҳи марзии панҷи поён ё шерхонбандар дар моҳи январи имсол ҳудуди 90 000 тоннаро ташкил медод, дар моҳи июн ин омор ба наздики 40 000 тонна поин омадааст. гузаргоҳи шерхонбандар ки масири асосии интиқоли молу коло миёни тоҷикистону афғонистон ба шумор меравад, 21 июни имсол ба дасти толибон афтод. ин ҳам дар ҳолест ки пас аз ҳодисаҳои охири моҳи апрел дар марзи тоҷикистону қирғизистон интиқоли молу коло аз тариқи ин кишвар қатъ шудааст. баъди ин ҳодисаҳо қариб як хато накунем 60 адад воситаҳои нақлиёт бо бори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди ҷумҳурии қирғизистон боқӣ мондаанд. хай оиди ин масъала вазорати корҳои хориҷӣ мегӯем корҳои муайянеро анҷом дод. аксари борҳое ки ба шаҳрвандони мо тааллуқ доштанд ворид шуданд. дар навбати худ он молу колое ки аз шаҳрвандони ҷумҳурии қирғизистон дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон монда буд, инҳо ҳам интиқол дода шуданд. лекин дар ҳозира хай гардиши моливу гардиши рафтуомади шаҳрвандон манъ карда шудааст. коршиносон мегӯянд қатъ шудан ва коҳиш ёфтани табодули молу коло тавассути афғонистон ва қирғизистон ба нархи маҳсулот дар бозорҳои тоҷикистон бетаъсир намемонад. вақте дар бозор пешниҳод коҳиш ёфт, якбора нархи ҳамон гурӯҳи маҳсулотҳо метавонад баланд шавад. нарх ки баланд шуд мутавасситан ба сатҳи зиндагӣ таъсири манфӣ дорад, чунки дастрасӣ ба ҳам молу маҳсулот маҳдуд мешавад. пас аз баста шудани марзи қирғизистон, тоҷирон масири табодули молу колоро аз тариқи ӯзбекистон ба роҳ мондаанд, ки боиси дар умум коҳиш наёфтани гардиши мол дар тоҷикистон шудааст. тибқи иттилои хадамоти гумруки тоҷикистон, дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ гардиши тиҷорати хориҷии тоҷикистон ба наздики $3 миллиард расид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 36% зиёд аст.